мавзӯи берун овардани гурӯҳи бо ном муҷоҳидон мақомоти тоҷикистон эътироф карданд ки ба қадри кофӣ огоҳ накардани мардум аз хатари ифротгароӣ ва нодида гирифтани нақши ҷомеаи маданӣ як зафъи мақомот дар мубориза бо ифротгароӣ будааст. омилҳое ки барои паҳн гардидани ақидаҳои экстремистии террористӣ зикрулло саидзода, як намояндаи вазорати умури дохилӣ рӯзи 31 октябр дар як нишасте дар душанбе гуфт, мулоқоти онҳо бо баъзе аз пешвоёни зиндонии ҷараёни салафия нишон додааст, ки ноогоҳии ҷавонон аз ғояҳои хатарноки ҳаракатҳои тундрав сабаби гаравидани онҳо ба чунин созмонҳо мешавад. ман дар як суҳбат бо яке аз роҳбарони ҳамин гурӯҳҳои ки бо номи салафӣ мегӯям, ки тахаллуси шайх дошт, мегӯяд ки шумо дар як ҷо хатогӣ доред. дар куҷо хатогӣ доред? шумо мегӯяд роҳбарон, шахсони масъул таваҷҷӯҳ ба мардуми қалбкорӣ намекунед, таваҷҷӯҳ ба мардуми оддӣ надоред. шумо дар ҳамин конферансҳо дар инҷо мешинед, гурӯҳҳои ҳизби аҳли зиёд бо худ суҳбатҳо мекунеду гашта ба хонаҳои худ меред. зикрулло саидзода номи раҳбари зиндонии салафиҳо дар тоҷикистонро набурд, вале аввали имсол шайх муҳаммадӣ ва ё муҳаммад муҳаррамовро, ки аз ӯ раҳбари салафиҳо ном мебурданд, бо гуноҳи ташкили иттиҳодияи экстремистӣ барангехтани адовати диниву мазҳабӣ ба 8 соли зиндон маҳкум карданд. дар нишасти самтҳои асосии фаъолияти ҷомеаи шаҳрвандӣ дар заминаи пешгирии тундгароии динӣ, мақомот, намояндагони созмонҳои ғайриҳукуматӣ роҳҳои решакан кардани ифротгароӣ ва пайвастани ҷавонон ба сафи гурӯҳҳои тундраву террористӣ ва ҳамкории тарафҳо дар ин заминаро баррасӣ карданд. дар нишаст аз ҷумла гуфтанд, ҳамасола дар кишвар даҳҳо нишаст дар бораи хатару таҳдидҳои ифротгароӣ баргузор мешавад, аммо ҳеҷ хабаре аз онҳо ба мардуме, ки умдатан дар деҳот ба сар мебаранд, намерасад. ҳудуди 70% ҷамъияти тоҷикистон дар деҳот зиндагӣ мекунад ва ба интернету нашрияву дигар расонаҳои мустақил дастрасӣ надоранд. ба андешаи ман ин иқдом дар сурати самараи хуб медиҳад, ки як диалоги, як гуфтугӯи миёни мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва воситаҳои ахбори омма дар тоҷикистон роҳандозӣ карда шавад. мутаассифона имрӯз мо наметавонем бигӯем, ки чунин як диалог миёни қишрҳои ҷомеа вуҷуд дорад. ба гуфтаи ҷаноби қаршибоев, бештари аъзои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар минтақаҳои деҳот фаъолият карда ва имконияти онҳо барои диддору гуфтугӯ бо занону ҷавонони деҳот бештар аст, дар ҳоле ки ин созмонҳо омодагии худро барои ҳамкорӣ дар роҳи мубориза бо ифротгароӣ ва пешгирӣ кардан аз пайвастани ҷавонон ба гурӯҳу созмонҳои ифротӣ иброз мекунанд. ниҳодҳои давлатӣ аз ин фурсат камтар истифода мекунанд. шодмон Ятим, Мардони Муҳаммад, Озодӣ, Душанбе.